сураи Масад дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 5 оят иборат аст. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. ҳалок бод дастони Абу Лаҳаб, ки ӯ Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро азият медод ва ҳалок шуд худи ӯ. ما أغنى عنه ماله وما كسب моли ӯ ва он чӣ ба даст оварда буд ба ҳолаш фоидаи намекунад. سيصلى نارا ذات لهب ба зудӣ ба оташи шӯълаваре медарояд. وامرأته حمالة الحطب ва зани ӯ низ ба дӯзах медарояд, ки ҳезумкаш аст, дар роҳи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам онро маҳтраҳ мекард, то азият кашад. في جيدها حبل من مسد ва бар гардан ресмоне аз лифӣ пӯсти хурмо дорад. бо он ресмон дар дӯзах бардошта мешавад, баъд аз он ба поёнтарини дӯзах партофта мешавад.